мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои доғи рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ дар радиои Фарҳанг бо зеваршоҳи Уктамшоҳ. салом шунавандагони гиромӣ, дӯстдорони барномаҳои радиои Фарҳанг. дар барномаи навбатии мизони андеша вобаста ба фаъолияти яке аз муассисаҳои фарҳангии назди вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат менамоем. бо мо бошед. то ҷое дарёфтем, муассисаи давлатии филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев соли равон ба истиқболи 85-солагии таъсисёбиаш ба пуррагӣ таъмир аз навсозӣ ва бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз мегардад. доир ба фаъолияти имрӯзаи ин боргоҳи фарҳангӣ ва ҳамзамон вобаста ба рафти корҳои сохтмонӣ суҳбате доштем бо директори муассисаи давлатии филармонияи давлатии Тоҷикистон Кароматулло Раҳимзода, ки ҳоло фишурдаи онро ба самъатон мерасонем. нахуст мухтасар вобаста ба таърихи бунёди филармонияи давлатӣ мегуфтед. муассисаи давлатии филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев пеш аз ҳама муассисаи консертӣ аст. бояд қайд кунем ки мо имсол дар арафаи ҷашни 85-солагии таъсисёбии филармония ҳастем. филармонияи давлатии Тоҷикистон соли 1938 таъсис ёфт ва мақсади асосии таъсисёбии филармония яъне дар ин муассиса гирд овардани ҳунармандони боистеъдод, устодони санъат, чунки ба ҳамаи мо маълум аст ки дар солҳои 30-уми асри гузашта баъд аз иттиҳоди шӯравӣ ташкил ёфту ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар қатори дигар ҷумҳуриҳо бо инфраструктураи нави мусиқӣ, ташкил намудани мактабҳои мусиқӣ, омӯзишгоҳи мусиқӣ, театрҳои опера, балет, иттифоқи композиторон, яъне ҳама он сохторҳои мусиқии аврупоӣ ки дар он давра дар Россия амал мекарданд дар тамоми ҷумҳуриҳо яъне баробар тақсим шуд. баъд ки қайд кардем соли 1938 чун муассисаи филармония ин пеш аз ҳама аз номаш ба он аст ки дар ин ҷо бештар фаъолияти консертӣ ба амал меояд ва ин бигем ки муассиса таъсис ёфт ва аз он солҳо то имрӯз дар ин филармонияи давлати Тоҷикистон тамоми устодони санъати тоҷик, тамоми композиторон, тамоми харместру, коргардон, ҳамаи онҳо бигем ки дар солҳои гуногун фаъолият намуданд ва то имрӯз ин бигем ки анъанаи идома додани фаъолияти консертӣ, тарбия кардани чеҳраҳои нав то имрӯз дар филармонияи давлати Тоҷикистон амал мекунад ва бояд қайд кунем дар даврони истиқлолият низ дар ин муассиса хеле пешравиҳои назаррас дида мешавад. аввал ин ки ҳамин биное ки собиқ иттифоқи касабаи маданияти шаҳри Душанбе буд, ин худи муассиса ба ин бино кушонда шуд ва аз он солҳо то имрӯз аллакай дар ин ҷо бигем ки 9 ансамблҳои касбӣ ва як оркестри созои миллӣ фаъолият мекунанд ва ҳар яке аз ин ансамблҳо албатта бо хусусияти хоси хеш санъати мусиқии касбии тоҷикро ривоҷу равнақ медиҳанд. дар ин ҷода албатта ансамбли Шашмақомхонон, ансамбли фалаки ба номи устод Одина Ҳошимов, ансамбли тарона ва рақс, ансамбли фолклори этнографии Ганҷина, ансамбли созии садо, ансамбли рубобнавози дутор Чаман, ансамбли рақсии Парасту ва оркестри созои миллӣ, инчунин як гурӯҳи мусиқачиёни меҳтаҷон ба ин ҷо фаъолият мекунанд. фаъолияти имрӯзаи филармонияи давлатӣ чӣ гуна аст? дар кадом сатҳ аст? фаъолияти дастаҳои ҳунарӣ манзури ман. чизе ки мо қайд кардем ҳамасола дар оғози сол аз тарафи роҳбарияти муассиса ва аз ҷониби аъзоёни шӯрои бадиӣ ки дар ин муассиса фаъолият мекунад вобаста ба ҳамин гӯем ки ваколатҳои додашуда ҳар яке дар самти фаъолияти хеш нақшаи кории хешро пешкаш мекунад ва албатта дар ин нақшаи гӯем ки дурнамо мо дар давоми сол кадом чорабиниҳое ки дар ҳам сатҳи ҷумҳуриявӣ, ҳам сатҳи бигем ки мақомоти шаҳрӣ, ҳам ноҳиявӣ ки ба назар гирифта мешавад, албатта мо ба назар мегирем. пеш аз ҳама албатта дар ин ҷо мо бояд қайд кунем ки ҷашнҳои артиши миллӣ, рӯзи модарон, наврӯзи байналмилалӣ, иди ғалаба, рӯзи шашмақом, рӯзи ҷавонон, рӯзи муҳофизати кӯдакон, ваҳдати миллӣ, истиқлолияти давлати Тоҷикистон, рӯзи забони давлатӣ, рӯзи фалак, рӯзи парчами миллӣ, рӯзи конститутсия, рӯзи президент, 30-солагии иҷросии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагӣ барои таҷдиди соли нави милодӣ.
ҳамин ин чорабиниҳое ки мо номбар кардем, албатта ҳунармандони мо дар давоми сол бо барномаҳои тару тозаву солҳои нави эҷод карда дар ин барномарезӣ мекунанд ва дар баробари ин боз мо албатта чун муассисае ки дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ки мавқеъ ҳастем, албатта дар ҳамкорӣ бо бахши фарҳанги ноҳияи Сино мо ҳамазамон дар муддати сол якчанд чорабиниҳоро дар якҷоягӣ, чунки бинои мо бинои консертии мо ки наздик аст, дар инҷо мегузаронем. Инчунин дар баробари дар тамоми чорабиниҳои расмию ғайрирасмӣ, инчунин дар ҷашнҳои бошукӯҳи мисол гирем миллӣ баргузор мегарданд. Дар ҳамаи ин чорабиниҳо ҳунармандони мо бо як суруду таронаҳои нав фаъолият мекунанд. дастовардҳо чӣ гуна ҳастанд? атрофи дастовардҳо каме гап мезадед. албатта дастовардҳои гӯем ки ҳунармандони мо дар чорабиниҳо хеле зиёд аст ва аз ҳар як консерт ба консерти дигар мо кӯшиш мекунем ки сатҳи барномаҳои мо, сатҳи консерти мо то рафт баланд шавад ва мо ба мухлисон тавонем ки он сурудҳои он анъанаҳои қадимае ки мо дорем ба шунаванда албатта расонем таърихи зинда. Ва инчунин як самти фаъолияти мо дар барномаҳои телевизионӣ ва радио суҳбатҳои гӯем ки журналистон бо ҳунармандони мо дар бахшҳои гуногуни телевизион албатта ҳунармандони мо баромад мекунанд. фикр мекунам ки ҳамин фаъолияти эҷодию консерти филармония дар соли сипаригашта бад набуд. албатта камбудиҳо ҳам зиёд дида мешаванд ва чиқдре ки шумо дидед дар бинои мо ҳоло таъмири капитали ремонт саломат бошед. мехостам аз ҳамин суол кунам, чун то ҷои огоҳам бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, чун дар саросари мамлакат бунёдкориҳову ободгариҳову аз навсозиҳои биноҳои ба монанди филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуда буд. бинои филармонияи давлатӣ низ аз ҷониби берун, агар хато накунам, рангубор шуда буд ва дар бинои филармонияи давлатии Тоҷикистон таъмир меравад. вобаста ба ҳамин таъмирҳо албатта шумо чӣ кар ки шоҳид гаштед, бинои филармонияи давлатии Тоҷикистон чӣ кар ки мо гуфтем, ин пеш аз ҳама бинои собиқ гӯем ки қасри маданияти иттифоқҳои Касаба дар сулоғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино 43 айни ҳол фаъолият намуда истодаем ва ин бино соли 1968 сохта шуда буд ва ин бино албатта хусусиятҳои хоси худро дорад ва мақсади асосии баргузории чорабиниҳои оммавӣ. лекин бояд қайд кунем ки ҳамин толори гӯем ки калони муассисае ки мо дар онҷо барномаи консертӣ мегузаронем аз рӯи стандартҳои гӯем ки ҷаҳонӣ хеле мутобиқ аст. яъне 1000 нафар тамошобинро мебарад. саҳнааш хеле калон аст. саҳна дар як замоне гӯем ки ҳамчун дигар саҳнаҳои театрӣ чарх мезад ва дар инҷо як чуқурие ҳаст ки дар онҷо оркестри созии симфонӣ як замон амал мекард. албатта ҳозир ин оркестрҳо амал намекунад, лекин тамоми он гӯем ки самтҳои фаъолияте ки ба фаъолияти консертӣ ҳам академӣ ва ҳам консертҳои эстради шоу консертҳо мутобиқ аст. вале мутаассифона бояд қайд кунем ки ҳамин системое ки дар ҳамин сохтори бино замоне хеле нағз фаъол буданд, мутаассифона аксари онҳо фарсуда шуданд. системаи гармдиҳӣ, системаи барқӣ, системаи ҳавотозакунӣ, системаи гармдиҳӣ ва гӯем ки оби хунуку дигар ино ҳама фарсуда шуданд ва албатта он мушкилоте ки мо дар ин муддати 2 сол 3 сол доштем боиси он гардид ки мо муроҷиат кардем ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бояд қайд кунем ки хушбахтона ҳамин дар даврони истиқлолият бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз иншооти шаҳри Душанбе аз 11 декабри соли 2020 ва супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 17 декабри соли 2020 ба муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва ҳукумати мамлакат пешниҳод намудани лоиҳаи таъмиру аз навсозии муассисаи давлатии филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷӯраев супориш дода шуд ва дар ин асос аз моҳи сентябр таъмири капиталии бинои муассиса оғоз гардид ва барои ба кори гурӯҳҳои ҳунарӣ халалдор нашудани корҳои таъмирӣ нақшаи махсус тартиб дода шуд. утоқҳои корӣ марҳила ба марҳила бо назардошти риояҳои қоидаҳои бехатарӣ таъмир шуда истодааст. яъне дар муддати соли сипаригашта аз ҷониби дирексияи сохтмон, мутахассисони соҳа ва институти лоиҳакашии онда тамоми ин биноро аз нигоҳи харитаву аз нигоҳи гӯем ки тақсимоти марами барқу дигар самтҳои худ ҳар нафар ба самти худаш омӯхтанд, лоиҳа пешниҳод карданд ва дар асоси ин чиз лоиҳа ба албатта дастгоҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд ва марҳила ба марҳила ҳамин гӯем ки таъмири
бино оғоз гардад ва мо бисёр умед дорем ки албатта аз сохтмончиён аз дирексияи сохтмони иншооти назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки албатта мутахассисони соҳа дар якҷоягӣ бо вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон албатта мо диди худамонро нисбати он филармонии давлати Тоҷикистон чӣ гуна муассис аст ва бояд чӣ гуна онро таъмир кунанду чӣ навовариҳо ворид кунанд ки ба ҳамин хусусияти самти фаъолияти мо мутобиқ бошад. Ин дар назар дошта мешавад ҳам намуди берунии бино фасад мегӯянд, ҳам харакҳое ки дар дохили саҳна ҳастанду ҳам толор, ҳам саҳна, ҳам дару таҷҳизоту онагӯем ки нақшу нигору ҳамин чизҳо бояд ки вақте ки тамошобин вориди бино мешаваду вориди толор мешавад бояд ки аз ҳамин зебоӣ аллакай баҳра бараду фаҳмад ки ба кадом муассисат дохил шуд. Яъне ҳамин ин мо дар асри 21 зиндагӣ дорем. Албатта он чизе ки 100 сол пеш буд, он чизе ки 50 сол пеш буд ба ҳамун давра мутобиқ буд. Барои ҳамин мо ҳама инро албатта омӯхта таҳлил карда баъд ба дирексияи сохтмон онҳо низ бисёр аз мо хоҳиш талаб карданд ки дизайни ҳамин мисол гирем ҳар як утоқ, ҳар як кабинет, ҳар як студия, ҷое ки гурӯҳи рақсӣ ҳасту, гурӯҳи оркестр, ҳаминаш мо чӣ хел мебинем. Мо албатта ҳамин мутахассисони соҳа пешниҳод кардем ва ин бино акун марҳила ба марҳила оғоз шуд ва мо фикр мекунем ки дар ҷанбас албатта ҷавобан ба ин ғамхориҳои муҳтарам ҷаноби олию ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як барномаи хеле бошукӯи консертӣ ҳамчун гӯем ки презентатсияи аз нав таъмири бино ва дар оянда ҳаракат мекунем ки албатта дар ҳамин самти хеш санъати мусиқии касбии тоҷикро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунем. Чеҳраҳои нави гӯем ки ин ҷавонони боистеъдоде ки дар гирду атрофи гӯшаи канори Тоҷикистон ҳастанд. Он нафарое ки мисол сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюму ҷоизаи Тоҷикистон ватани азиз мегарданд. Яъне мо бештар бояд ҷустуҷӯ кунему ҳамин мақоми филармонеро чун солҳои пешина баланд бардорем ки мардум пеш аз ҳама гӯем ки ба ҳамин ҳунарманд таваҷҷӯҳ зоҳир карда ба тамошои консерти онҳо биёяд. саломат бошед. Хуб, бармегардем ба сари суҳбати сохтмон. Сохтмон айни ҳол кадом марҳалаш? ин марҳалаи аввал аст. Марҳалаи аввал аст. Дар марҳалаи аввал кадом корро карда истоданд? Айни ҳол онҳо аз ошёнаи сеюм, ошёнаи аввал боми биноро албатта аз нав таъмин карданд ва бо маслиҳати якҷоя аз ҳар як блок алоҳида албатта гуфтем ки чӣ хеле ки ҳам фаъолияти ҳунармандон эҷод рафта истодааст, ҳам гӯем ки сохтмон яъне як каме мушкилоти худро дорад ва мо ҳар як қисмати ҳамин биноро гӯем ки блок ба блок тақсим кардем ва аз ошонаи сеюм онҳо тамоми гӯем ки таҷҳизотро дар ошонаи сеюм чӣ ҳаст онҷо? Дар ошонаи сеюм маъмурият ҳаст пеш аз ҳама, утоқи корӣ, роҳбарон, ҷонишинҳо, кадр, муҳосибот ва аксарияти ҳунармандон утоқҳои коришон дар ошонаи сеюм аст. Ва ҳамин зайл гӯем марҳила ба марҳила албатта инженерҳои ин соҳа онҳо албатта соҳаи худро нағз медонанд ва нозукиҳои ҳамин таъмир ин аз онҳо аз схем оида дода шуда ва албатта дар асоси ҳар як таҷҳизоте ки дар инҷо орда мешавад аз ҷониби дирексияи сохтмон аз экспертизи махсус мегузарад. Мақсади таъмирам ҳамин аст ки бо садсолҳо ин бино хизмат кунад ва албатта мо дар якҷоягӣ бо дирексияи сохтмон ҳамавақт дар чӣ мегӯям тамос ҳастем, дар робита ҳастем. онҳо аъзоёни он куратороне ки бевосита ба ҳамин кор вобаста доранд. Албатта хай мушкилотам албатта буд. Мушкилоте буд ки зимистони хунук омаду мана гармӣ омад. Албатта боз корҳои сохтмонӣ тезтар вай мешаванд. тирезаҳои наву дарои нав аллакай ин ки ҷобаҷо гузошта истодааст. саломат бошед. бед сари тирезаҳо гап мезанем. равзанаҳо чӣ гуна маслиҳат шуданд? аз кадом шакл? акун ин собиқ бино рости гап чӣ мегӯм аз чӯб буданд? не аз чӯб набуданд. ин аз металли махсуси ранга буданд. шояд барои шумо ҷолиб бошад ман аз равзанаҳо яъне аз тирезаҳо пурсидам ба хотире ки имрӯз ҳама тирезаҳои шакли пластикӣ аст. шояд ба ҳамон утоқҳои кории ҳунармандон яъне акустика мегӯн ба санъати мусиқӣ шояд ҳамин чизҳоро ва монеа эҷод кунад. ба ҳамин хотир ман шумо албатта мо гуфтем ки дар аввал дирексияи сохтмон ҳар коре ки анҷом медиҳад онҳо бо мо васият мекарданд ва мо маслиҳати дизайни ҳамин утоқҳои корию гӯем ки саҳнаву дигар толор шумо дуруст қайд кардед. Дар ин бино собиқ бинои гӯем ки қасри Иттифоқҳои Касаба утоқҳои кори он мувофиқи гӯем ки бар тамрини ҳунармандон нест, то ҳол нест.
و این چیز پیش بود نسبتی مثلا حجم اتاق کاری و که برای هر یک هنرمند چند کوادراتی و معین است تجهیزات مبلی و میگیم که دیگر قسمت هایی که برای و وقتی که این نسبت تیریزه ها آغاز شد البته اونها این علاقه چون فیلارمونیا در یک جایی هست که میگیم که راهی کلانی هست اینجا و هر زمان از راه مهمون هم میگذارد تمام میگیم که شهروندان میگذارن برای همین این چیز با مسئولیت عموم دیگه همین حاضر زمان چیزهای پلاستیکی که از بیرون تاریک است و از درون روشن همین چیزا قطعی مطابق میکنه و در برابر این ما البته پیشنهاد کرده هستیم که در داخل اتاقایی که هنرمندان مشق میکنند باید که وابسته به همون اکوستیک آواز هست متریال های مخصوص که اونها رو باید همون خیلی تجهیزات کنند چون که ما میتونیم حتی در داخل همون بنا همون اتاق کاری انسامبل مثلا همون طرزی که لازم است ثبت میکنیم آواز همون چیزا هم وارد کنیم که یعنی چشم گفتید که از بیرون صدا نبیاد در درون صدا وای نشود گم نشود یعنی این خصوصیت‌های چیزی آواز و صدا هست شما درست کردید همین ها رو ما با اونها پیشنهاد کردیم و اینو بعد گفتگی هستیم و فکر میکنم که البته از همه مهم در ما این صحنه هست زیرا زمان تجهیزاتی که میگن مانیتور میگن مانیتور سیت دیودی سیت موزیکا میگن لامپایی که نور افکنی که روشنی میدهد و بعد خود پرده های صحنه خود فرش یعنی همه این چیز مطابقی زمان پیش رفته شده است ما اینا با مسئولیت آنها ما خودمون پیشنهادی تجارتی کردیم که یعنی ما اون چه میبینیم باز همین متخصصانی که ما در تالار داریم اونها بچه‌ای هستن که تمام شهر دوشنبه رو همین طرزی که جابجا گذاری همین مانیتور و دیگه رو اونها با عهده دارن و خیلی خوب میفهمن و یک صبحون گفتن که ما با همون پارامترش نویسید نرخ و نواش چقدر از کجا میبریم یعنی در یک جایگی اونها نصیب کرده باشه خدا خط همین در صحنه همین تجربه میمونه و من فکر میکنم که با مشکلاتی برنامه‌های کنسرتی که ما داریم که یعنی ما هم وقت اجاره میگیریم مشکلات همین است برای یکی از سبب‌هایی میگیم که هم توجه ظاهر کردن به کنسرت‌های هنرمندای کسبی در همین است و بعد پس از اون که این تجهیزات جابجا شد ما فکر میکنیم که هم برنامه‌های کنسرتی هم زیبا میشد هم میگیم که هنرمند باید دل گشاد آماده تنها در فکر یگان نیست و در فکر برآمد و صحنه میشد این مشکلات هم بر هم میخورد اساسی سلامت باشه یعنی ما بواره کامل گفته میتونیم که در برابر تعمیر ساختمان بنا تجهیزات تکنیکی هم نصب میشود البته چیزی که ما قید کردم چون بینای فیلارمونی دعوت خیلی بینای کلان است گرد و اطراف آن قریب به مساحت 3 هکتار است و گرد و اطراف آن گشاده است و تخانه های آن اتاقهای کاری البته خیلی که کلان هستند ما با در برابر این می‌فهمیم که تجهیزات های کامیراهایی که حاضر زمانه که همین گرد و اطراف رو نظارتی خیلی آنها پر اقتدار اگر وقتش در ما 20 دادن 24 دادن بود خلا 70 80 دادن یعنی هر یک اشانه هر یک قسمتی تخانه برای بخاطر بنا و وقتی که میگیم که نفرانی که بنا رو نظارت میکنن اونها حتما در تلویزیون ها البته مانیتورها این چیزا دیده یعنی در سر وقت پیشگیری کردن بعضی حالتهای سوختار بعضی حالتایی که شبانه یگان نفر اینجا وای میشن این چیزا همش به نظر گرفته شدن البته پیش از همه تکنیکی سوختار خاموش کنی یعنی هر اون چیزی که سیستمی که در ساختمان این چیز خیلی مهم است اینا رو به نظر گرفته هستیم که سر وقت هم باید که خبر تیاد ما همین رو به نظر گرفته بعد ساختمانچی‌ها هر یک به سمت خودش آماده شورای بوده سودان سلامت باشه خب رسما ساختمان از نوسازی بنا از کی شروع شد و وعده کردند که تا کی دوام یابد اصلا ساختمان روز دیگه وقتی که خود متخصصان آمدن و راهبران دیرکت ساختمان آمدن گفتن که ما در چنین حالت دویم مراتبه میشد که روبرو میشیم چون که هم کار رفته شده است و هم کار ایجادی هم کار و وقتی که چنین سوال ها میتیم اونها هم گفتن نمیتونن که ما همین مدتش چقدر است لیکن کار رفته شده من فکر میکنم از روی رفتی ساختمان ها شاید که تو سال نوی ملودی یا اینکه تو نوروزی 24 شاید چون که بنا بینای کلان است اگر ما از اینجا جو میکوچیدیم شاید که این کارها تستر انجام متاسفانه بنا کلان است قریب 500 نفر اینجا حیات فعالیت کاری داریم و غیر از اون که ما مؤسسه صاحب هستیم با سه مؤسسه زیرتابی وزارت فرهنگ در اینجا در همین بنا فعالیت میکنن انسامبل دولتی خدمت‌نشانده لاله انسامبل سامان و اتحادیه گروه ایجادی هر یک اونها با انسامبل خود رو دارن
برای این همه مشکلات دیگر جو کردن بود، لیکن ما هم خیلی با یک خلاصه آمدیم که خیلی مشکل هم شود، لیکن ما بسیار منتظر همین هستیم که بینو هم در سر وقت و هم در صفت اعلی یعنی تعمیر کرده شود. سلامت باشید. همکاری ها با فیلارمونی های دولتی کشورهای خارجی چگونه است؟ با فیلارمونی های کدام دولت ها همکاری دارید؟ ساختمان به راه خود رفته شده است. ما باید که کار ایجادی و نقشه‌هایی که در پیش داریم، هم نقشه‌های کنسرتی مالیوی و خرسندی آور است که در سال گذشته ما با 3 فیلارمونی بگیم که دولت‌های همسایه قرارداد امضا کردیم. فیلارمونی دولتی ازبکستان، بعد فیلارمونی فیلیال فیلارمونی دولتی ازبکستان در شهر بخارا، با اونها ما بگیم که سازشنامه همکاری را امضا کردیم و ماه دکبر پیش از عرفه سال نو میلادی با فیلارمونی دولتی باشقردستان فدراسیون روسیه. و یک خبر خوش هست که علاقه با پیشنهاد دیرکتور فیلارمونی دولتی باشقردستان ایلشاد فخرالدینov ما یک گروه خردی بگیم که هنرمندان از 16 مارس تا 23 مارس در شهر اوفا رفته در اونجا با ارکستر فیلارمونی دولتی باشقردستان برنامه کنسرتی خب نوروز و کوپرک دوستی هم خیلی نام گذاشتیم. اولین مراسم کوپرک دوستی و در اینجا هنرمندان ما علیشیر قناعت‌زاده، گلپری عارف‌زاده، رحیم شمس‌الله و سردریجور ما یوسف قادیروف با سرپرستی ما در آنجا یک برنامه کنسرتی مشترک برای بگیم که هم مردم کشور روسیه و هم اون نفران تاجیک زبانانی که در این شهرها فعالیت کرده بودند بگیم که پیام دوستی میبریم. این شکل خیلی خوب است و در تیرما با ما تصمیم گرفتیم که هنرمندان آنها آمده در اینجا یک جایگی با ارکستر ما در همون سازشنامه هم آمده است که روابط کاری بین یعنی فیلارمونی رو آغاز کنیم. من فکر میکنم که اینم خیلی با فایده کار است، مهم است و می بعد نه تنها در جمهوری تاجیکستان بلکه بیرون از آن ما همین هنر برای دیگر مردم، چون که تا دوران شوروی رفت و آمد و همین چیزا زیاد بود، لیکن در دوران استقلالیت با سبب‌های گوناگون ابجکتیو البته همین رفت و آمد و کم شده که حاضر یک دوری شد که الکی ما باید حتما بگیم که همین فعالیت کنسرتی سفری رو برقرار کنیم، بیشتر بگیم که با سفر بریم. تشکر. шунавандагони гиромӣ, хотиррасон менамоям ки ҳамсӯҳбати ман дар барномаи мизони андеша директори муассисаи давлатии филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев Кароматулло Раҳимзода буданд. боварии комил дорем ки пас аз ба пуррагӣ ба анҷом расидани корҳои таъмир аз навсозӣ ва бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз намудани толори калони консертӣ ва дигар ҳуҷраҳои кории филармонияи давлатии тоҷикистон фаъолияти кори эҷодӣ ҷонок мегардад. ин боргоҳи фарҳангӣ фазои фарҳангии кишварро таъмин намуда дар ин самт нақши созгор мегузорад. шунавандагони гиромӣ, пайи омода намудани барнома муаллиф ва суҳбаторо ман Зеваршоҳи Уктамшоҳ будам. ҳоло барномаи мизони андеша ба фарҷом мерасад. барномаҳои дигари радиои Фарҳанг идома дорад. бо мо бошед.